барои аввалин бор мехоҳам аз мардон сухан бигӯям, гарчи худ занам. бале, аз дунёи мазлумонаи бесадои мардон. ҳар ҷо ки по бигзорӣ ҳарф аз занон аст. ҳарф аз шиканҷаҳое ки ба ҳаққи духтарон ва занон мешавад. ҳарф аз хиёнат ва бевафоие ки ба ҳаққи зан ва духтарони мамлакат аст. ҳарф аз дунёи торикии занон. ин то андозаи ҳақиқат аст. вале як бор нашуд касе аз мардон ҳарф бизанад. ё ҳамин тавр анвои ашъор роҷеъ ба зебоии занону духтарон асту халос? касе нест. касе нест ки ин чорчӯбаи бесадое ки мардон барои худ сохтаандро нобуд кунанд. қабул. аммо қатли мардон ки хеле аз духтарону занон ба қатл расондаанд зиёд аст. вале чаро касе аз рӯҳи захмӣ ва нобуд шудаи мардон ки тавассути ҳамин занону духтарон шудааст ҳарф намезананд? чаро вақте мебинанд як писар ё як мард сигор мекашад, пасванди меътод ба номаш пайванд мезананд? чаро касе нест ғами пинҳоншудаи пушти он доди сигорро бубинад? нороҳатие ки тамоми гулӯи мардонро фаро гирифтааст, аз гирьяҳои пурсӯзи мо занон дида дардноктар аст. аз кӯдаки ҷумлаҳое ки танинандози гӯши як писар мешаванд ин аст: як мард гирья намекунад. як писар дар сахтиҳо мард мешавад. чаро ин ҳама золимем? чӣ магар як мард инсон нест? бо ин ҳарфҳо чорчӯбае таъин кардаем ки мардҳоро зиндонӣ сохтаем. танҳо далели як марди мағрур ва беотифа хонда мешавад ин аст ки ҳарчӣ мебинад, ҳарчӣ мешунавад, ҳар бор ғамро таҳаммул мекунад, вале ҳарф намезанад. сукут мекунад ва ба рӯи худаш намеоварад. агар касе мехоҳад пасванди бадро барои ҳамаи мардон рақам бизанад, ибтидо аз бародару падари худаш шурӯъ кунад. беотифа ва золимтарин мард ҳам гузаштае дорад. ҳамин мард аст ки ғурураш қурбон барои пайдо кардани кору нафақаи волидайнаш мешавад. гузашта аз инҳо, магар танҳо мард хиёнат мекунад? чӣ мо духтарон ҳеҷ гоҳ дар як робита хиёнат накардаем? ҳеҷ зане дар ҳаққи шавҳараш бадӣ накардааст? бале, шоядам ба ин мамлакат фақат шиканҷаҳои лату кӯб дида мешавад. шиканҷаҳои рӯҳӣ ки муҷозот надоранд. шиканҷаҳои рӯҳӣ ки қобили дидан нестанд. хеле аз писарони ҷавонӣ ҳастанд ки дар дарунашон пирамарди 80 сола зиндагӣ мекунад. мардҳо ва писарҳои зиёде ҳастанд ки ғарқ шудаи пурҳуҷуми зиндагианд, вале бақия фақат лабханди сохтагии зоҳирашонро мебинанд. мардон ҳама чизро дар синаҳояшон дафн мекунанд ва мо чӣ куркурона қазоваташон мекунем? ин ҳарфҳо ба ин маъно нест ки занҳоро нодида гирифтем. ҳақиқатҳое ҳаст ки бояд пазируфт, хоҳарам. вале эътироф мекунам, дунёи мардон хеле дардноктар аз дунёи мо занон аст.